салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон, навори имрӯза ҳаст дар ҳафтум дарвозаи сеюм қатори тарафи тилобозор. Духтаро ҳама намуди дуйка тройко ҳама намудош ҳастай бори турки. Духтаро нигоҳ кунед. Духтаро 400 сомон, размери 48 ва 50. ё чанд сомон дуйка 450 сомон. Духтаро бори новинка дуйка аҷиб буд. хушро нигоҳ кунед, дасташон чӣ қадр санго дорам. 300 сомон ани намудуйкошон Туркия. Духтаро гаранти дора ки пад намекна. Ай 46 пуш то 50 пуша размер мешавад. Баъд духтарако свитрошро нигоҳ кунед. Чизе ки диде 150 сомон, 150 сомон и қатор 150 сомон и қатор. Духтаро ангурка дорам 400 сомони буд. Айни ҳол духтаро 250 сомони кадагиян доставка доран. Духтаро рақамои савдогара мемонам, марҳамат када гап занин. Айноми канали мо бо арзон када метиҳад. Палтошон духтаро 700 сомон буд. Айни ҳол 550 сомон гаранти қати бори Туркия. Размерошон ҳаст. Духтаро 3-4 та ранг дорад. И куртко чанди буд? 320 сомон, 450 сомон. 450 сомон ина буд курткошон. Духтаро ина расветкош ҳастай. Ёш 320 сомон. Размеро АМ сар мешад. Духтаро размер то L як XL хеле ҳастай. Сиё дорад, бирӯза дорад, бежви дорад, коричневе дорад. Хулас рангош бисёрай. Касе харидорай марҳамат. Духтарако суроғара фаҳмондам. ҳафтум дарвоза сеюм қатори тарафи тилобозор. Баъд духтарако нигоҳ кунед. Чанд намуд брику брижои хушрӯ доран, шалваракои хушрӯ доран. Шалваратон чандияй? Не ё сери бежви ҳаст. 130 сомон сар мешад то 150 сомон. 130 сомон духтаро то 150 сомон сар мешад. Пад намекунанд. Духтаро джинсорам доран, доставка ҳам доран. Классику клиёшо ҳама намудуш ҳаст. Хулас бо шумо рақамои савдогара мемонам, марҳамат када нависен, сурати отдельно мепартоянд. Духтаро юбко чанде? 200 сомон. Духтаро юбкошон будай Туркия 3 та ранг дорад. Бо рақамои савдогара мемонам, чизе нофаҳмоай марҳамат када истен бо шумо да фаҳмо када метиҳад.